ҳангоме ки шумо бо Миралӣ Достизода дар айёми мактабхонию умуман навразиҳои ӯ вохӯрдед, ояндаи ӯро шумо чӣ гуна тасаввур мекардед? Ояндаи ӯро шумо чӣ гуна медидед? Ман аниқ медонистам ки Миралӣ ҳунарманд мешавад, Миралӣ сароянда мешавад, лекин ба он характери хеле ҳам инсонии худ шояд роҳбар ҳам шавад. Чунки роҳбари ҳар як муассиса, масалан директори театри опера балет буд, муовини аввали вазири фарҳанг буд ва дар куҷое ки набуд ҳозир ҳама бонекӣ ёд мекунад Миралиро, ки ин қадар коре ки Миралӣ дар вазорати фарҳанг кард, ин қадар дастгириҳое ки театрро мекард, ин қадар навигариҳое ки дар вазорат кард, ин ҳама ин аз он гувоҳӣ медиҳад ки Миралӣ яъне аз уҳдаи тамоми корҳое ки оид ба санъат, мусиқии фарҳанг аст, аз уҳдаи ҳамаи онҳо мебарояд. Ва ман боварии комил доштам ки як рӯзе мешавад ки Миралиро меёбанд ва ҳамин рӯз шуд. Султон Шариф худо раҳмат кунад, Мирзошариф вазири фарҳанг буданд. ҳамон кас ҳам маро сархорместр таъин карданд дар театри опера балет, ҳам Миралиро даъват кардан ба кор ба театри опера балет. вақте ки Миралӣ омад, фаҳмидем ки ҳамхел Султон Шариф даъват кардааст, бовар кунед аз хурсандӣ қариб гирья мекардем ки бинед аз ҳамин ёфтанда ганҷро ёфтанд. худо раҳмати Султон Шариф бениҳоят мутахассис ҳунарманди асилро хуб мефаҳмид, медонист ва чӣ қадаре ки метавонист дастгирӣ мекард. Сароидани жанри опера бисёр мушкил аст. Чаро чунин жанрро Миралӣ Достизода қабул кард? акн мусиқии классикии ҷаҳонӣ як ҳамин хислати худашро дорад. Бояд ки кофткоб кунӣ, бояд ки душвориро кобӣ. Он чизе ки осон аст худ ба худ шудан мегирад. вақте ки душвор бошад, одам меҳнат мекунад, мекобад, меёбад. яке аз ҳамон нақшҳои асосии Карменро Миралӣ Достизов иҷро кард, хеле ҳам мушкил аст. Тореадор бисёр ҳам мушкил аст, не ки ба ҳама ин мушкилиҳо нигаҳ накарда шабу рӯз кор мекард, меҳнат мекард, тамоми нозукиҳои ин нақшро аз худ кард ва албатта боз устоди бузургвораш Ҳанифа Мавлонова дастгирӣ мекард. Камина агар як зарре метавонистам дастгирӣ мекардам ва коре мекарди аз уҳдаи сароидани ҳамон мебаромад. ва бинед дар театри опера балет қариб ки ҳамаи нақшҳои асосии операҳоро, он нақшҳои асосие ки баритонанд, ба овози Миралӣ Тухримиянд, Миралӣ Достизода иҷро мекунад.